گفتم من آفیز میشم. بعد همون برنامه آواز تیلایی رفته بودم. Ovoz Tiloyam ishtirok karded. یکم دور غلطی دکیدم. 7 сол ошиқӣ доштед? او دیگه چی داشت؟ او دیگه بدکم. суханҳои шумо аҳамият додам, мегӯед ки ошиқ бояд ки нашаведу, ошиқ набошеду. یکی عادت میکنن بعد سیاقی نیدن. Яке одат мекунад, ранги меҷон мешанам. ما حوصله‌ام پیر شد دیگه. шумо хайп интернети умуман кордор нестед. اینا ما با خیلی ماشین گشتم، پدر ما با اوپل گشته. اما خیلی میکرد، اما خیلی قهرم کرد. туфаи бисёр арзанда буд. аҳсан. سرود من است، مردم دورش، من حیران میشیدم. умуман ба пуррагӣ ворид шудед ба олами мусиқӣ. در درون عالم شوبیز است. من فکر میکنم که حال ما قفا موندگیم. ин маънои оно дорад ки шумо напаридед оле. ای وقتش خیلی کمتر بچه زمینی اومدگیم. одаме ки ягон комментари бад нависад ва мегиранд сторисашон мемонанд, мегӯянд ин ҳами хита нигоҳ кӯ. با فکر من архив دالید کردگی. садриддин наҷмиддин ё хайриддини шариф. در توی سرودخانه را خیرالدین شریف یاد گرفتگیم. буд нобоварӣ ки ин кор намешавад. اپای نگینم. من میخوام که همراه شما یک سرود ثبت کنیم. мо интизор ҳастем суруди навро дар иҷрои нигинамон қуло ва умеҷони бурҳон. دیوانه بودم ولی بیگانه شدیم ولی آن عشق و محبت را بر نگردانه. салом барои тамошобинони барномаи имшаб. номон ҳастед ман муборис усмонов ва имрӯз яке аз рӯзҳои хуб аст, барое ки мо бори аввал ба ҳамроҳи ҳунарманде суҳбат мекунем ки воқеан ҳам тавонист ки дар муддати кӯтоҳ гӯем хато мешавад. солҳои зиёд кӯшиш кард, вале билохира ҳозир яке аз ҳунармандоне гашт ки топ дар олами мусиқии тоҷик аст ва ман имрӯз бисёр шод ҳастам ки умеҷони бурон моро ҳамроҳӣ кардааст. саломат бошед. ташаккури зиёд. хуш омадед ба барномаи мо. мо бисёр Ташаккури шод зиёд. ҳастем. сараввал мехостам ки саломи худро расонед ба кулли тамошобинони мо. саломат бошед. саломи хидмат ба тамоми кулли тамошобинони барномаи имшаб мерасонам. бисёр хушҳол шудам вақте ки шумо ба ман нависондед дар бораи барнома. бисёр хушҳол шудам. умедворам як суҳбате мекунем ки ҳам бинандаҳо роҳат мебаранд, ҳам хидмон. ташаккури зиёд. ман мехоҳам ки пеш аз оне ки мо барнома оғоз кунем, барномаи мо баъд аз ифтор аст. баъд аз ифтор барномаи тамошо кунем. чой наис аст, истеҳсоли ватанӣ аст. бале. яке аз чойҳои бисёрам хуб. барое ки барномаи имрӯзаи мо воқеан ҳам нақш шавад, мо бояд чой наис нӯшем. бале. барои ман, барои тамошобинонам тавсия медиҳам. ман худман мехӯрам инак. писанд аст барои шумо? бале. бисёр хуб. мо чой найса рехтем, суҳбати мо бисёр хуб мешавад. тамошобинони азизи мо, бисёри нафаро ман медонам ки дар смартфонҳои худ дар телефон тамошо мекунед моро. агар хоҳед ки интернет начаспаду дигару дигар ҳолатҳо нашавад, ҳатман бояд ки шумо аз интернети ширкати мобилии Анор ва махсусан тарофаи Диор Ультра ки нархаш ҳамагӣ 65 сомонӣ дар як моҳ аст, барои шумо 65 000 мегабайт дода мешавад, 30 000 рӯзона ва 35 000 интернет трафики шабона, ҳамзамон 1000 дақиқа барои зангҳо барои ҳамаи шабакаҳои мобилӣ ва 50 смс барои шумо. дар дохили шабака бошад, суҳбат ройгон аст. Ассалому алейкум Борис, мумкинам бо шумо акс гирем? бале, бале. имзои худро мегузоштед? Маромат. кай? Концерти навбатӣ? Не, рӯзҳои концерти шуморо мо медонем. Пас кай клипи нав мебарояд? Не, дар бораи клип ҳам мо медонем. вай ба наздик мебарояд, дуруст? Пас чӣ? кай тарофаи нави оператори мобилии Анор мебарояд? Мас ҳамин рӯз шумо метавонед ки ба тарофаи нави Dior Ultra аз Анор пайваст шавед. 30 000 мегабайт интернети рӯзона, 35 000 мегабайт интернети шабона, 1000 дақиқа ба дигар шабакаҳои мобилӣ ва 50 смс. нархи ҳамаи он 65 сомонӣ дар як моҳ. умедҷон, ман шуморо хушомадед мегӯям. саломат бошед. бисёр шод ташаккури ҳастем. зиёд. ман дер боз мехостам ки мо суҳбат кунем ва билохира як фикр мекунам фурсати хубам шуд. ман сараввал табрик мекунам шуморо бо суруди нав ки аллакай Саломат хит гашт бошед. дар як ҳафта. фикр мекунам айни замон суруди беҳтарин дар тоҷикистон аст. суруди девори ҷудоӣ ном дорад. девори ҷудоӣ, бале. камтар дар бораи суруд барои мо суруд ростига мо бисёр нақшаҳо доштаем. акаи Борис, мо ҳамроҳи ёдгор Нусиров, ҳамроҳи клипмейкер ки дар ҷумҳурӣ ба мо ҳамсоя ҳастанд, маслиҳат карда будем, сценария карда будем, бояд рафта клипашро сабт мекардем.
ки намедонам аз куҷои телеграм канало ютуб шакли бигем ба забони худмон мегӯянд канта шакли чернавик сиёнавис яъне ки омода набуд ба пурра бале аз куҷо ёфтан дар телеграм канало паҳн шуд баъд маҷбур шудам ки суруда mp3 ам хеле як суратхатӣ барои инстаграм якчанд рилс снипет аз куҷо рафтааст аз студия рафта аз дасти звукорежиссёр рафта аз дасти ки намедонам аз дасти ки рафта иқа кофтем ки наёфтем дига гуфтем хай яъне ки суруд нотайёр рафт ва одамон гӯш кардан суруд нотайёр биромада буд мардум сторис мекард ман худам ҳайрон мешидам ки суруд дар ман нест суруд дар ман нест мардум дораш ман ҳайрон мешидам ман як рилс карда будам рилсш мардум да маъқул шуда буд ҳамин қадар кардам ҳамин суруда гуфтам паноҳни гап дорам то ман телефони худам далит карда будам ки хай намедонам ака аз куҷо баромад ки баромад ман мехостам ки ҳамин суруди девори ҷудоиро як 4 мисраашро барои мо хонед саломат бошед бошад ака девона будам бале бегона шудем вале он ишқу муҳаббатро барнагардонем девона будам бале бегона шудем вале آن عشق و محبت را بر نگردانه تشکر زیاد از اول وقتی که همین سرود شما انتخاب کردید این سرود یکون کمپوزیتور است این سرود ما یک نیم سال پیش انتخاب کرده بودم یک نیم سال پیش این ترانه بود یک نیم سال فکر کردم بعد خواندم آهنگی سعیدا است آهنگ سعیدای شهیدا شعرش هم از سعیدای شهیدا аранжировкаш باشه من خودم کردم танзими мусиқиша худам дар хона кардам як студия шумо аранжировка ҳам мекунед худтон як студияи хонагӣ барои хидмат кардагӣ магум сурудои хидмат худам аранжировка мекунам бисёр сурудҳоро ё ин ки баъзан сурудои хидмат бисёр вақт аранжировка кардагӣ буд баъд дигаро хай оҳанг кардагӣ буд ман дидам ки суруд дар муддати як рӯз баъд аз интишор кардани тарона бисёр машҳур шуд ман худам сторисҳои одамон дидам сторисҳо беохир ин муваффақияти калон умуман ман медонам ки шумо дер боз мехондед як замоне ҳам ҳатто кавер иҷро мекардед бисёр вақт бале каверҳое мехондед ба интернет мегузоштед бале بیا نازنین هنوزم عاشقم بودی نبودی با من اینجوری رفتی بیقرار تو بودی نازنین با منتظرتم تو منو کده انتظار то ба ҳамин шӯҳрате ки имрӯз шумо доред расидан чӣ гуна ҳолатҳо буданд буд нобоварӣ ки ин кор намешавад ё умуман баҳс кардан лозим аст 100 боро буд ака бориз нобоварӣ ман кӯдаким бигем ки ба ҳамин санъат машғулам мусиқӣ навохтан ёд гирифта будам асбоби синтезатора ёд гирифта будам якчанд асбоби мусиқира гитарара ёд гирифта будам ранги хоби буда ҳамин чиз мада маъқул буд баъд соли 2017 вақти дар донишгоҳ дохил шудам як камтараки дигар пай коро шудам дигар ихтисоси шумо асосан чӣ аст ҳуқуқшинос нимишо бизнес ҳуқуқшинос медонам барои кадом равипарса мегӯям дар як донишгоҳ хондагим хоб соли 2017 вақти ба донишгоҳ дохил шудам як камтар кор кардам дидам ки нашидаст яка мақсад сурдора мардум гӯш накардастан мардум ба қавли агар русиқат бигем ин неинтересния мардум да баъд будак баъд чанд сол накардам то соли 2024 бигем накардам қариба 7 сол ҳамин хел кавер мекардам гуфтам ку дар хона як студияи майдак доштам дар онҷа кавер мекардам сурдора дар инстаграм мепарафтам баъд намедонам ҳамин хел майда хай интереси мардум гирён шид 2024 якчанд клипҳо якчанд сурдора кардем партофтем ки мардум қабул кардан ман фикр мекунам таронае буд ки шумо яке аз аввалин шуд ин стилам кардед кадом суруд буд суруди чашмони сиёҳ суруди рустами қосим бале бисёр ин тарона машҳур шуд фикр мекунам ҳамин чизам сабаб шуд ва чӣ гуна сабаби асосиш ҳамин суруда چشمانی سیاه میجگانی دراز پیشم تو بیا با ایش و بوناز چشمانی سیاه میجگانی دراز پیشم تو بیا وای پیشم تو بیا
баъдан мегӯям ки барое ки масалан ин ён саронанда машҳур шавад аввал як коре кардан пештарам сурудои шумо бад набуд не ки вақте ки шумо як тарона шуморо шинос мекунад ба мардум баъдан дига ҳама сурудҳоам писанд меяд мегӯям ки исту дига сурудо шумо мегӯед ки ман 5 сол 10 сол шудам мехонам шумо мара нигоҳ як клип карда партофта будам дар муддати қариб 8 моҳ 210,000 просмотр дошт баъде ки ҳамин суруди чашмони сиёҳро баровардем ҳозир клипи чашмони сиёҳ 6.1 миллион просмотр дорад ау суруде ки пеш аз чашмони сиёҳ карда буд суруде ки пеш бароварда будам просмотр надошт ҳозир 7.4 миллион даже аи суруд гузаштаги мардум ё намедид фикр мекунам ё медида неинтерес фикр мекунам ки ҳамин як ҳолат лозим аст ки инсоное ки умуман соҳиби истеъдод ҳастанд дер ё зуд рӯи об мебаранд мо инро хоҳем нахоҳем вале фикр мекунам ки пеш аз ҳама меҳнат кӯшиш ин бисёр чизи муҳим аст ман дар яке аз мусоҳибатон огоҳ шудам ки шумо мегӯед ки қиссаи овозхон шудани ман бо рӯзи марги Суҳроби Сафарзод пайвастагӣ чӣ гуна аст барои ман шавқовар аст донистам синфи 5 ё синфи 6 будем баъд ҳангоме ки шодравон Суҳроби Сафарзод аз дунё гузаштанд баъд ӯ давраҳо дискҳо буданд ки фитофурӯшӣ буд дуконҳои фитофурӯшӣ буд баъд дискш биромада бад диски Суҳроби Сафарзод соли 2012 11 2011 буд ҳамин вақтҳо буд навбади гузаштаншон хоб баъд ҳамн дискаҳо варда буданд хона ман дар мактаб будам ӯ дар ҳама ҷо биромада буда баъд хона омадам ки ҳамн диск аст баъд мондам диска тамошо кардам ҳамҷо суруди чира хондагианд биё нозанин ҳанӯзам ошиқам бубин ҳамин суруд хондаган ман ҳамин суруда гӯш кардам намедонам чун чӣ хеле шидам бохчам нигоҳ мекунам як камтар ҳамн шакли рӯш мада монандаре баъд дигар сурудоша гӯш кардам суруди туи боварам мараваз барам ҳамин сурудоро тамошо кардам баъд ҳамин дар ҳамин хона иштагӣ будем хай очаам дадам ҳама касаб гуфтам ман офиз мешавам гуфт айҷо бировардӣ бо гапа гуфтам ман офиз мешавам гуфтам баъд баъди ҳамон барномаи овоз тиллоӣ рафта будам ҳамин суруди чира хонда будам суруди биё нозанин ҳанӯзам ошиқам овоз тиллоиам иштирок кардед якам давр ғалтида серьёзно барои чӣ сабабашро нагуфтан ки барои чӣ аст не вақти мо баромад кардем мо дар телевизор тамошо мекардем мақсад микрофон мондагӣ хондест ауҷа кадр алиш мешид жюриёро нишон медоданд ман он вақт ақлам намегирифт ман хиёл мекардам ки жюриё ҳамунҷа иштагианд аса вақти хондест жюриё дар пеш иштагианд оказывается вақти медрои сабт мекунӣ жюриё нестанд жюриёро алоҳида сабт мекардаанд ва ай телевизор мебинанд о сабти кардагиро тамошо мекардаанд баъд баҳо медоданд дига намедонам чӣ гуфта яке шумо то ба эфир баромадани барнома намедонистед ки шумо гузаштед ман намедонистам не ман намедонистам дар ҳамн барнома фаҳмидед ки нагузаштед дар ҳамн барнома фаҳмидам ки нагузаштам амро ман худам надидам ман мактаб рафтам ҳамсинфҳо мазоқам кардам ҳамсинфҳо мазоқам кардам гуфтан нагузашти гуфтам хай азор раҳмат фикр мекунед ки баъд хондед унҷа ҳунарнамоитон хуб намедонам якчанд коргарои телевизиони Баҳористон бародаранд рафиқоанд якчанд бор хоҳиш кардам гуфтам як бор мо архива бардорен ҳамин сол моҳи сентябр буд соли 2012 сол аммо вале дӯстони азиз шояд архивош бошад ягон кас ёфт ҳатман не наёфтам ҳеҷ кас наёфтам нест не дар ҳамн архивам дидан наёфтам ба фикри мара архив далит кардаги полностью удалитам кардагиан мо то ҷое ки медонем шумо хеле вақтам нагузашт ки оиладор шудед бале моҳи ноябр буд рӯзи зодрӯзум буд моҳи ноябр буд вақти кам гузаштааст мо шуморо табрик мекунем бо оиладор шудан як қадами бисёр муҳим вале бисёр нозукам ҳаст зеро зиндагӣ як чизи номуайян вале мо пеш аз ҳама барои шумо хушбахтӣ мехоҳем то ҷое ки ман фаҳмидаму хондаму дидаму баъзе мусоҳибаҳои шуморо тамошо кардам гӯё ки шумо 7 сол ошиқӣ доштед дигар чида дигар будака дигар чида даврои ҷавониам бигем мешава баъд камтара калон мешида баъд худам боз инакдам интервюро тамошо мекунам камкам изоҳ мекашам аз он чизе ки гуфта будед гуфти хеле агар лаҳҷавӣ карда бигем страдат кардастам дар ҳамин интервю худам тамошо мекунам изоҳ мекашам намедонам чӣ хел ҳамкурсум буд охе ҳамкурсум 7 сол ошиқӣ буду дигар буд ҳозир фаромӯш кардед 100% ака ӯ зиндагии ҳалоли ӯ чизи ра худо ака ҳалол кардаю дигар
бале бисёр хуб. Ман яке аз суханҳои шумо аҳамият додам, мегӯяд ки ошиқ бояд ки нашаведу, ошиқ набошеду, дигару дигар. Магар бидуни ошиқ шудан зиндагӣ кардан мумкин аст, махсусан барои ҳама фикр мекунам. ошиқӣ ма акуҷа чира дар назар доштагим акам борис ки ошиқӣ хел барои вақти хита хуб гузарондан, вақти хита хуш гузарондан и хеле шаид дар назар дорам. Естественно метавонанд одамо ошиқи кори хучон бошанд, ошиқи ягон ҳунари интихоб кардаги хучон бошанд. чӣ хеле ки на мо ошиқи ҳунармонем, шаву рӯз барои ҳунармон ҷон меканем ака, на шав хоҳем на рӯз ягон суруда вақти тайёр кардан дар кор мешавад. ошиқи намедонам ягон кори хуби дига бошанд. ака ман ошиқи дар чира дар назар доштам ки барои як вақтшона хушҳол кунӣ, яки одат мекунанд баъд бисёр қинайда яке одат мекунад ранги меҷон мешана баъд қин мешавад. барои ҳамон ман фикр мекунам ки агар ошиқ бошай ай таҳти дил бошай, агар хай мумкин не ки хел барои вақт ма хуш кунӣ, вақт ма хуб гузарондан фикр мекунам дар кор нест. ман аҳамият додам аксарияти ҳунармандон кӯшиш мекунанд ки ягон вақте ки хайп шуд дар интернет дар он ҷо иштирок кунанд, худро то қадри имкон нишон диҳанд. вале дар шумо ин чиз нест. шумо хайп интернетӣ умуман кордор нестед. ки бо ки чӣ кор, кие ғайбат мекунад ва чӣ гуна ҳолатҳо аст, кордор нестед. бисёр вақт аҳамият додам ки комментарияи манфиам кӯшиш мекунед ки агар барои шумо нависанд ҷавоб надиҳед. ин сабабаш чи аст? асабу ором ё чӣ? не ака ман худам ҳамон хел бигем ором табиатам акаам борис аям кӯдакӣ ман хел будам хел ором табиат. хай ӯ одами бад мега ака ӯра чӣ ҷавоб метиҳ охи? ӯ аллакай бигем ки натураи одамиш ҳама хеле ман мебинам ки медонед чӣ барои чӣ мепурсанд. ҷавоб дода намешавад. баъзе ҳунармандон ҳамон одаме ки ягон комментари бад навис ва мегиранд сторисашон мемонанд, мегӯянд ин ҳами хита нигоҳ кӯ не ака ман чӣ кор дорам ба ӯ бад навистагӣ. хел одам ака ба бародари худаш душмана. ман як рӯз як чандта сторис карда будам подряд, як шав хом набурд акаам борис. сабаб хел режим камтарвайрон режими хобкунӣ, режим ҳамон хел аст. баъд дар студия шудагӣ будам, баъд яке ҳам хел ай чӣ мегӯянд рӯсҳо мегӯянд ку ради интереса. баъд гуфтам як бор ман гуфтам ами комментарияи ҳунармандои дига давлатҳоро бихонам. баъд комментарияи сурудое ки машҳуранд дар Ӯзбекистон, дар Эрон, хоб дар дигар давлатҳо. баъд даромадам комментариҳоямон даромадам. якчанд сурудора комментариҳошонро хабҷа дар ютуб ҳаст ку иконкай показать перевод карда хондам. ами негатив почти нест, бале қариб ки нест негатив, ҳама таъриф тавсиф, таъриф тавсиф, таъриф тавсифи ами ҳунармандои худшон. баъд комментарияи ҳунармандои худмон даромадам. баъд ай алав ай ҳама даромадам. ҳамое ки просмотрҳои хуб гирифтагиан, хит шудагиан. хай негатив назар ба о нигоҳ карда беҳад бисёрае. баъд ман як рӯз сторис кардам, гуфтам хай бародаро, ҳамин вақте ки бигем ҳамватани хита, ҳамхуни хита ту дастгирӣ дар кор нест, майли на фоида. ҳадақал ягон чизи бад нанавис. бале яка баъд мотиватсия одам мебарад, рӯяш чӣ мешавад. даже агар ҳамон одам бигем таланти хубам дошта боша, ҳамон негативни комментария нависондагӣ ҳам таланти ҳамонро дарк карда надониста боша, аи уже дар худаш чӣ мекунад, шубҳа мекунада ки мумкин ман дар ҳақиқат наметавонам ҳам хеле хуб хонда ё дар ҳақиқат ман натавонистам хуб хонда. ман гуфтам ки новобаста чӣ коре мекунанд, чизе намекунанд, бояд ҳамдигарро фақат дастгирӣ кунем, хотя ба гапи хуб, ба гапи чиз. баъд дар як подкасти як рости гап номуша намедонам, ба фикр ягон бизнесмени хориҷӣ буда хондагим ки мега ки вақти як ҷуръат мега ягон бизнеса сар мекунад, например мега ягон либосдӯзиро сар мекунад, агар либосош безебае мега бара як бораям бихар, ду бораям бихар, се бораям бихар, ҳамон ки прибилаш хуб шид, дар оянда либосошам хуб мешавад, уже дига тамоми мардум меанаё мехаранд. мақсади ман ҳамея ки вақти ҳамон новобаста ай кор ай фаъолияти ҳамдигар, вақти дастгирӣ ҳаст, вақти пешравӣ ҳаст, вақти бигем якдигарро мотиватсия медиҳем, ҳатман ки одамон ҳама кор дар пешрафт мекунанд. хай баъзеҳош ҳам ҳастанд ки уже ҳаво баланд мешаванд, ки ман фикр мекунам одами баақл вақти мотиватсияш метавонад як рӯяша баланд мекунад, наоборот корш дучанд мешавад, корш зиёд бо хубтару беҳтар мекунад.
که این فکری ما. بسیار خوب. نگاه کنیم زندگی شما اگر 3 سال پیش یا 4 سال پیش من دیگر خیلی بود. بله 100%. حاضر زندگی دیگر شد. سطح زندگی هم دیگر شد. برای که طرف چقدر که انسان شهرت پیدا میکند همونقدر سطح زندگی نقل میشه، دوستای نو پیدا میشن، در گرد و اطراف آدمانی نو پیدا میشوند. شما حاضر عموما با پرگی وارد شدید با عالم موسیقی. بله با عالم موسیقی وارد شدید. شو بیزنس کی چی است، کی در کجا است، چگونه است. عموما چگونه است همین یک محیط نوی که شما یک 2 سال اخیر با این محیط نو هستید. بسیار نوگانی ها هستن در زندگی، در خانواده، همه طرفا سطح زندگی دیگر شد. خوب شدگی بعدی که کمتر شهرت پیدا کردیم در درون عالم شوبیز. من فکر میکنم که حال ما خفا موندگیم، حال ما نمیدونم که بسیار خیلی خفا موندگیم. بعضی اینا ما مثلا را چند بار گفتگیم اینا نپریمیر بعضی کنسرت هایی که میشه اینا یک جایی میریم کو اینا یکان جایزه سپاری همین امسال چند جای یک جایی بدیم خطا نکنم بعضی هم جایزه سپاری بعضی هم خیلی جا میرم نمیدونم خود ما کم تاخیری نی کامفورت نیست میگم یا ایزا میکشم که شرم میاد نمیدونم چی بعد عادت نکردی نه فکر میکنم که اولی ما همینجا در نی دست داریم چه خیلی ما خیلی فکرای هر خیلی میاد سرم داد. میدونی این خوب است برای که انسان وقتی که فکر میکند که همه چی خوب است و همه چی عالی است نابسته از هم حالت این بد است. باید که انسان پیش از همه کمتر تنقید کند. ما توضیح حالتایی میشد که یگان جا میرین خیلی حس میکنی که همین محیطی کمتر ما نیست یا یگان حالت دیگر این خوب است. من فکر میکنم که این خوب است. این معنی اون دارد که شما نپریدید ولی با آسمانی نه. ما فکر میکنم که ما خیلی اگر تو نمیدونم اگر هم مقصدهای خود ما عملی هم کنم ما ممکنی خیلی نشه اما کمترک وقتش خیلی کمتر بچه زمینی اومدگیم نمیدونم میگم که بسیار جدا هم خیلی میشم. فکر میکنم که این خراکتر تا آخر هم میره. بسیار خوب. شما در ولایت به دنیا آمدید که پدرتون کارمند مقامات قدرتی است. بله. شما سراینده. بله. شاید میخواستن که شما هم کارمند مقامات قدرتی باشید. نمیخواستن عموما فقط میخواستن که من هنرمند شم. از اول پدرتون یعنی دستگیری میکردن. ما وقتی که گفتم وقتی کودک بودم وقتی همین خیلی گفته بودم که ما سراینده میشم من دستگیری میکردن. تمام اسبابایی که همین نو میبرامد اسبابای خوب زنگ زدم میپرسید بچه‌م داو چه خیلی اسباب بگیریم چه خیلی بگیریم. ما یک حادثه رو از نقل میکنم. در خانه بودیم ما اوچن سینتزاتوری کورک P80 بود نکی بسیار خوب بود سینتزاتوری بود. استاد یعقوب عبداللهیف قدی صدری نجمیدین توی میرفتن بعد دیسکوی تویونشون میبرامد و کارگ اکسپرود داشتن. بعد یک روز در خانه هم دیسک هموندگی تماشا داریم بعد طرف دادم گفتم که نمی اسباب اکسپرود گرنی اسبابی زورای هم خیلی تعریف کردم در پیشش اومدگی استراحت که است در خانه دم با گفت اسباب خودت چی با نمیشه و گفتم اگه اسباب خودم زورای گفتم بوی پیش رفتگی نه معقول تا گفتم ها او بچه هم حکیم در خانه ما میستد گفت ماشین زوادید که ماشین زوادید کردن شتیم رفتیم اسباب کنیم. بعد از خانه جمشید نظام نه یافتیم ما اکسپرود نه سلافم پیچ بعد مسئولیت کردن گفتن چند پول گفتن همون من رفتن معقوله بعد خریدن اسباب میخریدن همه تجهیزاتی برای درکاری هم میخریدن. بله میخواستن که شما هنرمندی مشهور شید. بله بسیار خوب. ما اگر این زمان پدرتون تماشا کرده استاد میگم که سپاس برای که آرزوی هر یک کودک وقتی که او خورد است ما خواهیم ناتوان هستیم. بله. برای تشکر برای شما که در عین تشکلیابی در عین رشد کردن برای فرزندتون کمک کردید. من فکر میکنم که امروز شما یکی از شخصای خوشبخت‌ترین هستید زیرا که اون آرزو اون هوسی که نسبت فرزند خود داشتید همه اون در عملیه جمعیتی عملی شد. من فکر میکنم از این زیاد خوشبختی نیست. حتما این برنامه رو تماشا میکنم. واسه پدر من از سبب سن سالشون رسیدن با نفقه برآمدن برام رحمت برای شما. در یوتیوب چی برنامه ما هست چی سرودی ما هست ممکن که همه کامنتاری ها رو اذیت بدن
ҳамара мехонам кай мебинам телефонш дар дасташ аҳа чо кардесен дадаҷон ҳичи ҳамҷа комментариёитра боз ман хонестам ба кор наздикӣ кардесен дидам дар саҳифаи шумо барои падар мошин туҳфа кард рӯзи зодрӯзаш буд бисёр хуб Рӯзи чӣ гуна зодрӯзаш. қабул кардан чӣ гуна буд ва чӣ гуна идеяи мошин туҳфа кардан пайдо шуд вақте ман бисёр мошина мошини хубам туҳфа кардед аҳсан ман як рӯз дар хона будам дар ҳавлии пешинамон хеле ҷои чӣ карда будам ҷои машқ ҳамин машқ мекардем қаддодарам падари мо қадар ба мошин завқ на пеш завқ дошт пеш ҳамин фақат мошинои хуб мегирифт баъде ки як ду бор баъд бемор шидана камтар вазъи саломатишон бачи дигар гуфти худаш чӣ хеле мега бача ман ҳафсалаам пир шид дигар шумо бикунед шумо ёшен баъд як рӯз қатъиам додарам машқ кардестем бега ҳай ай кор омадестай хоб омада ҳама хел дарвоза сигнал дод ки дарвоза равӣ кунед ман машқ карда будам бефара додарам гуфтам бира дарвоза равӣ кун хел штагим дар болои стол дам гирифтестан ахи ба мошинаш дуромад опел дошт як опели савз дошт ба намедонам чӣ хеле ки ҳамин душ кардам ай хона биромадам ҳама халамам кард гуфтам хайна ман ба мошини чӣ мерседес доштам GLS доштам гуфтам ина ман ба хеле мошин гаштестам падари ман ба опел гашта ҳама халамам кард ҳама қарам кард занг задам гуфтам ҳатман ман да срочно ягон мошин биёвен баъд мошина ёфтан рӯӣ кардан гуфтан маъқула гуфтам маъқула бигирен рӯиш кунен баъд рӯӣ кардан ҳамаро очам фурӯхт агар очам намефурӯхт сюрпризи зур мешид очам медонист ки ман ба дадам мошин харидаистам барои рӯзи зодрӯз шад рӯзи зодрӯзаш гуфтам падаркаш мекунам очам фурӯхтак дадам да гуфта ки умед бачат мошинат харидиста ба як рӯз дадам пешаи зодрӯзаш гуфтам сюрприза ҷазир кардем баъд мошина хай ба ҳар ҳол рӯзи зодрӯзаш овардам додам бисёр хурсанд шудам фикр мекунам албатта чӣ хел хурсанд намешавам беҳтарин як дарси ибрати хуб барои ҳамаи ҷавоноям аст зеро вақте ки имконият пайдо мешавад фақат фикри худу ё айши ишрата кардан лозим несту камтар фикри волидайнам карданду ва туҳфаи бисёр арзанда буд аҳсан ман вақте кӯчидам аз ӯ ҳавлии дигаримон ҳавлии нав кӯчидам ман падару модарам гуфтам ки мерем шумо қайди мо местен баъд гирифтам пеши худам овардам оз қайди худам местана беҳтарин ман барои шумо пеш аз ҳама муваффақият хонастам хушбахтӣ мо блитси кӯтоҳ дорем ман кӯтоҳ савол медиҳам шумо кӯтоҳ ҷавоб медиҳед ду репери тоҷикӣ барои умеҷони Борон писанд аст барон Карлеон бисёр хуб ду сарояндаи попсаро хо хориҷӣ бошад хо тоҷикӣ фарқ надорад ман ҷони маъқулай сурудои ҷониро гӯш мекунам ҷони ва дуюм суруд сурудои ҷахали бисёр гӯш мекунам ҷахали бисёр хуб пештара гӯш ду дӯсти санъаткор ҷаҳонгир Зарипов баъд ки Неъматулло ӯ бародари мо нав қадам мондеста ду номи суруди дӯстдоштаи шумо манмани кардану чашмони сиёҳ бисёр хуб ду номи суруде ки аз шумо нест вале дӯст медоред дар оғӯши ту мемирам нигинам хулова баъд суруди ман беҳад бисёр суруд гӯш мекунам ҳамаш маъқулану қариб масалан хай бин суруди акай Хайриддина мегирем зулфи каҷита одар дастам ишқи ту ду асбоби мусиқӣ гитара ва пианино бисёр хуб ду номи духтарона ки барои шумо писанд аст Асия ва якте чӣ мегуфт очам пастайна мега агар духтардор шудам хеле номаш чӣ ном Гулҷаҳон мегӯ Гулҷаҳон бале бисёр хуб ду блогере ки зиёдтар тамошо мекунед ай тоҷико ё ай хориҷа литвина бисёр тамошо мекунам аз тоҷико чӣ аз тоҷико бисёр ҳамин вайнора тамошо мекунам нав як вайни нав биромада ай фавик шонамро тамошо мекунам фавик бисёр хуб ман фавика тамошо мекунам барои ман писанд аст ду китоб ман китобҳои худам хондагиам Наполеон Хил хондагиам думаи богатяи давраи студентида мехондем баъд дуюм китоб фикр мекунам китоби Роберт Кайосаки бедный папа богатый папа ман аудиокнигаша чӣ кардагиам ду филми дӯстдоштаатон Молодёжка як сериали русӣ буд дар даврони мактаби то калон тамошо мекардем ва Молодёжка бисёр сериали хуб буд дар СТС баъд киновселенаи Марвел тамошо мекардем бисёр хуб мо ҳозир давом медиҳем ин блитси мо блитси оддӣ аст яъне ки ман ду чиза мегӯм аз ду чиз фақат як чиз интихоб мекунам бисёр осон муҳаббат ё эҷод
هر دوش связаны яна Связаны? вобастан. вобастан окей Бале. телефон ё истироҳати бе интернет فکر میکنم به تلفن روز استراحت کردن همیشه تلفن. телефон шаҳр ё деҳа شهر шаҳр мухлиси ором ё эҳсосӣ هر دوش در هر دو حالت در بعضی حالت احساسی در کار. танқид ё таъриф تعریف کم ترک رویت بلند میکنه. дӯстӣ ё ҳамкорӣ فکر میکنم همکاری خوب تره. ҳамкорӣ хубтар аст импровизатсия яъне ки бенақша кор кардан ё бо нақша кор кардан راستی ما تا حدی را فقط با امپرویزاسیون کار کردیم. فقط به نقشه کار کردیم. охирон суруде ки гӯш карда будед дар ёдатон аст шояд то ба ин ҷо меомадед حاضر سروده که ایده میخواد تا همه پیش استودیو اومدن در ماشینم رفته استابن سروده چی بود مرا محبتی تو کشت. дигина монқулва ما به حد مخلصم به мухлис حد дигина монқулва البوم شکر در ماشین ما از سال 2017 تا سال 2025 سرودی خوندگان در ماشین ما яъне هست. сарояндаи дӯстдоштаи шумо از دخترها аз духтарон нигина монқулва در تا کامنتاریشون نبینه که در تمام پوبلیکاسیونشون من نمبر 1 کردم. яке аз орзуҳои кӯдакии худро мегуфтед ки ягон вақт орзу доштедам дар кӯдакитон من در کودکی آرزو داشتم فوتبالیست بشم راستی گپ لباسای فوتبالیستی همون چه داشتم که بعدی که بعد سریال ملادیاش که تماشا کردم بعد می‌خواستم خاکیست بشم که می‌دونستم که در ترکستان لیدوی دوارت نیست بعد با همون فوتبالیست ما تا حالا مخلص فوتبالم футбол бозӣ мекунед ё не بازی می‌کنیم خاطر نوازنده نوازنده خودم خاطر بچه‌ای که همکاری می‌کنیم بسیار وقت بازی می‌کنیم бисёр хуб яъне ки футболист шудан мехостед вале футболист нашудед сароянда шудед то ҳозир футбол ба шавқ ҳаст ман фикр мекунам ки ҳар он коре ки мешавад як роҳи муайяне худа дорад дӯстони азиз агар шумо мошини зебо замонавӣ ва пеш аз ҳама пурқувват ҷустуҷӯ дошта бошед ҳатман ба автосалони баик ки аз холдинги вектор мебошад равед зеро дар он ҷо ҳама намуди мошинҳо ҳастанд барои шаҳр берун аз шаҳр бо дилхуд дизайне ки барояшон писанд аст баик мошинҳои устувор бо эътимод ва пеш аз ҳама бо нархи дастрас ва дар тоҷикистон Машину можно выбрать по совету, а можно в правильном месте. Я выбрала второе. В автосалоне «Баик» легко найти автомобиль под свой характер. Аккуратный седан для города, комфортный кроссовер для семьи или мощный внедорожник, когда хочется больше свободы. Здесь есть выбор и по технологиям. Электромобили, бензин или гибрид – каждый найдет свое. Сложно выбрать, когда выбор действительно есть. «Баик», когда ассортимент работает на тебя. Официальный автосалон «Баик». мо давом медиҳем оидин дигина ҳамон қулва ҳарф зада иста будем ман фикр мекунам ки агар ҳарду шумо як суруди ду овоза кунед шояд ин барномаи мо ҳам сабаб мешавад дигина ҳамон қулва ҳатман моё тамошо кунед барое ки мо имрӯз коре ки умедҷон мехост ки дер боз кунад вале натавонист мо кӯмак мекунем ки ин корро кунем барои умедҷон мо худи ҳозир аз шумо хоҳиш мекунем ки дар ин барномаи мо дигина ҳамон қулваро даъват кунед ки шумо бояд якҷо як суруди ду овоза кунед як суруди хуб як суруди басифат ду овози зебо барои чӣ не من چند بار خواستم پیشنهاد کردم راستی با قول روسا میگن دخ نکردم ده шарм доштед دیلو نشیدم بگم خاطر سروداشون رو میمونم گوش میکنم ҳозир тасаввур میگم мекунем که تمبر آوازو یک عدد бале бисёр монанд تمبر آوازو توغری میگیره бале تنانستا پشتی توغری میگیره бале اپای نگینا من میخوام که همراه شما یک سرود ثبت کنیم برای که اولا ما مخلصی شما یا مخلصی اشدی دوم باشد فکر میکنم تمبر آوازمون خوب дуруст و мегирад انتخاب سرودامون قریب اگر وقت سرودای لیریکی انتخاب میکنیم قریب کی اگن برای همون як чизи хуб мешавад بله یک چیزی خوب میشه و شما هم خیلی پیشنهاد کردید اگر قبول کنن ما بسیار خرسند میشم ман фикр мекунам ки қабул мекунам мо боварӣ дорем ба ин чиз барои мо интизор ҳастем суруди навро дар иҷрои нигина ҳамон қулова ва умедҷони бурҳон حتما беҳтарин мо блиц интихоб дорем охирон бор бо нигина ҳамон қулова блиц интихоба гузаронда будем ва ҳозир ба ҳамроҳи шумо мегузаронем блиц интихоб аз ду сароянда шумо якеро интихоб мекунед фақат ном мерем ҳамхел ин табу завқи шумо аст ҳамин фикру ақидаи шумо аз варианти ки ягон таша интихоб накунед нест ин хел вариант барои ҳамин якчи як таша интихоб кардан дар бале рафтем фаридуни хуршед ё комилҷон зарипов
фардуни хуршед бисёр хуб стилш мадад маъқуле ма ба стили ҳамон дар суруд мехонам бисёр хуб фаридуни хуршед ё валиҷон азизов валиҷон азизов барое ки дар бисёр консертҳо вақте вомехӯрем ҳатман дар ҳар консерт барои ман як тавсия метад ки ана инҷа и хел кардан дар кор инҷа и хел кардан дар кор барои ман ка валиҷон бисёр ҳурмати зиёд мекунад ман ҳам зиёд ҳурматш мекунам валиҷон азизов ё яки дӯстатон ҷаҳонгир зарипов ҷаҳонгир зарипов барои чӣ барое ки дӯстатон барое ки ҳам дӯстамон ҳам ҳамкориёмон зиёдтар бисёр хуб барои чӣ не ҳамкориёмон зиёдтар ҷаҳонгирам бисёр бачаи хуб аст барои чӣ не ҳунарманди хуб аст ҷаҳонгир зарипов ё ҷонибек муродов ҷаҳонгир зарипов ҷаҳонгир зарипов ё шаҳроми абубакр ака шаҳроми абубакр вай вақти пеш нофизӣ мекард ман бисёр гӯш мекардам ҳама консертҳошона барои сурудоша гӯш кардан ман овоз мелизмои ҳамонро машқ мекардам барои ҳамин аз ҳамин ҳисоб бале шаҳроми абубакр ҳамчун бигем ба як стили хуб доштан сурудошона гӯш мекардем айқафҳои сурудои мо овозмона машқ карда камтарак дар роҳҳо рост кардагем бисёр хуб шаҳроми абубакр ё парвиз назаров ҳамхи ҳунарманди бисёр хуб дорем парвиз назаров ҳозир дар қазоқистон фикр мекунам шаҳроми абубакр барое ки стилистически камтар мо наздиктараке нигоҳ кунед шаҳроми абубакр ё садриддин наҷмиддин ака ӯ пири кор бисёр хуб садриддин наҷмиддин ё хайриддини шариф хайриддини шариф барое ки ман дар тӯи сурудхонира ҳамара ҳанӯз тӯйравак шинабдем дар тӯй дар маъракаҳо иштирок мекардем ман айрӯи сурудои акаи хайриддин аз ёд мекардам мехондам дар тӯё бисёр хуб хайриддини шариф ё дилшоди файзулло хайриддини шариф ё беҳрӯз мирзоев хайриддин шариф барое ки дар санъати ман бисёр сахт чӣ кардага бисёр хуб хайриддини шариф ё рустам азимӣ хайриддин шариф бисёр ёрдамо кардага хайриддини шариф ё сафар муҳаммад рустам хайриддин шариф бисёр хайриддин шариф ё фаруқ ҳасанов охи шумо яка дигар жанра не дар умум фарқ надорад сафар муҳаммад фаруқ ҳасанов рустам азимӣ ё дар жанрои худшон беҳтаринанд аз шумо ози акаи хайриддина гуфтасен як одам мера ки дар санъати ман вилоят кардага садриддин наҷмиддин буд ҷонибек муродов чанд ҳунармандои дига буданд ва ём интихоб не ҳеҷ гап надорад шумо агар барои шумо хайриддин писанд бошад ин ҳеҷ боки нест ягон ҷойвай надорад яъне хайриддини шариф бисёр хуб ба ақидаи умедҷони бурҳон хайриддини шариф беҳтарин сароянда барои умедҷони бурҳон ҳам аз сабабе ки чӣ хеле ки гуфтам дар мартабаи санъати ма дар ҳамин кори ма зиёд ҳам кӯмак кардагам ман бисёр сурудое ки дар жанри халқиянд занг зада ҳатман ки аю касяк мепурсам бисёр хуб мегӯм ака ҳамин суруд ама кардастам ҳаминҷа чӣ хел мешава баъд мега иҷа шакантар калта кардан бисёр ёрдам мета баъд мегӯм ку дар тӯи сурудхонира хайриддини шариф ёд гирифтагем хайриддини шариф боша худаш мега ман дига устодо ёд гирифтагӣ мега ина шумо бо ҳамон гирифтасен бо дертарак бо ай шумо ёд мегиранд ҳамин хел мега мактаб медонед табу завқ кори шахсии ҳар як инсон аст ва ҳар яки мо табу завқи муайян дорем барои шумо масалан хайриддини шариф писанд аст барои дигар кас дигар ҳунарманд ин ягон ҷойвай нест яъне ҳар кас як мартабаи касбии муайяни худа дорад ва фикру ақидаи худа оиди ин ё масъала дорад яъне ин аз он шаҳодат медиҳад ки хайриддини шариф бисёр ҳунарманде аст ки шумо дӯст медоред аз мардҳо дар тоҷикистон ва нигина монқулова аз занҳо дед мо блиц интихоб дар бораи духтарон нагзаронем маъни ӯра надорад ки ман дига ҳунармандора гӯш намекунам чӣ намекунам чӣ хеле ҳар як одам дар як чиз дар дилаш мешина бале як суруд дар дилаш мешина мумкине як суруди ду суруди ҳамин то андозаи дар дили ман шитага ё дар ҳамин як марҳилаи ҳаёти ман он суруда гӯш кардагим ки мара сахт таъсир кардага бисёр хуб ман як бор дигар мегӯям ки масалан ҳар як кас фикри ақидаи муайяни худа дорад ва барои ҳар як кас ин ё ҳунарманд ва ё ин суруди ҳамон ҳунарманд инъикос мекунад ин ё лаҳзаи шумое ки
میگوید که او موراشکی پاشلی آه یا هست یا نیست این چیز. برای همین خیلی یگان خلاصه نه که همه هنرمندا مخلصای خود دارن 100%. یک دایره معینی شنونده‌های خود دارن. برای این هیچ باکی نیست. من تشکر میگم جان برای شما. سلامت باشید. موفقیت ها بنیاد خوب کارو در سطح عالی. آخران سرود این فکر میکنم که این زمان واقعا هم سرودی بهترین است. من شما رو تبریک میگویم با این دستاورد. واقعا هم در یک هفته 1 میلیون زیاد شده با فکر من. این کلیپ نه تو این تنها MP3 است، یعنی اودیوی ترانه. این بسیار موفقیت خوب، بسیار موفقیت خوب. و این زمان من فکر میکنم که شما توانستید که یک فن کلوبی کلانی مخلصانی خود پیدا کنید، نفرات پیدا کنید که هوادار شما هستند، پیروی میکنند و شما رو دوست میدارند. از این زیاد برای هنرمند فکر میکنم که دیگر خوشبختی نیست. من 100% انتظار هستم به نزدیکی کنسرتی یکی شما رو، زیرا که باید یک کنسرتی خوبم شما مونید. ما حتما رویم همه تماشا کنیم، مخلصان هم بیاین. این یک حسابات است برای هر یک هنرمند، یک کنسرتی خوب موندن. برای این هدف و قدم های بعدی امید جان چگونه هستند؟ راستی همین سال من در نقشه دارم اون کنسرت مونم، اون کنسرت زنده مونم، چون که زنده همین گویم عبارت از 14 یا 15 سرود همش به طور زنده. گویم یک آرزو هم هست، این یک آرزو هم هست. خب امسال نقشه کشیدیم که خیلی یک کنسرت زنده مونیم. کنسرت زنده؟ بله، چون که همین سال بعد جایزه سپاری همصدا با من بسیار معقول شد. برای من پسند زنده خیلی اموسیاش دیگه. موسیقیچی هم بینیاد زیاد بودن. بله، موسیقیچی هم باید خوب کار کرده بودن در یک مدت کوتاه. اگر کم طرف وقت زیاد میشد من فکر میکنم با از این دیده خوبتر بهتر میشد. خب تشکر میگم امید جان. من در آخر میخوام که برای تماشاچیان ما یگان تمرینات خود رسانید و بعد از اون ما خیر خوش میکنیم. سلامت باشین، همیشه سربلند باشین، بگذار تماشاچیان ما و همیشه دستگیری همدیگر باشن. چخیلی که ما در بالا گفتم همیشه یکدیگر دستگیری کنن، نوابسته از کار و فعالیتی یکدیگرمون. اگر توانید دوستان عزیز یگان سخنان نگوید، اگر نتوانستید التماس تماشا نکنید، ننویسید. بهترین همینقدر کار. بله، با هم معقول نیست، با هم عذاب میکشید، یگان چیزی بعد مینویسید التماس. وقتی خدا نگیرید، وقتی ما هم نگیرید. برای همین سپاس. اگر تونستیم نیکی کنیم، یکدیگر کوشش کنیم که با چشم نیک بینیم در عالم موسیقی هم در دیگر جا. من شخصا از دستاوردهای شما بنیاد خرسند هستم. سلامت باشید و تشکر زیاد. من فکر میکنم که در هر یک مرحله معین که این سرآینده مشهور میشود، این هنرمند، اکتور فرق ندارد، باید که ما اهل عالم موسیقی، اهل شو بیزنس همین چیزا کشاد و روشن قبول کنیم و گوییم که بله این انسان کاری بهترین کرد، سرود خوب برآورد. ما باید این چیزا تصدیق کنیم و این برای شما هم یک چیزی خوب میشه، برای هم خوب میشه. اگر ما یکدیگر را بد بینیم و دور شویم و دیگر حالت ها، اونجا فکر میکنم که همش بد میشه. من تشکر میگم امید جان برای شما. تماشاچیان عزیز، این بود برنامه امشب. امروز در میمونیم ما امید جان برهان و میخوریم هفته آینده بعد افطار. خیر.